барселона нақшаҳои трансферии худро муайян кард яке аз ситёраҳои ювентус дастаро тарк мекунад роналдо бошад оиди рафтани суарез роҳбарияти барсаро танқид кард салом дӯстон шумо қарор доред дар канали майдонтиҷи ва пешкаши шумо тозатарин хабаровозаҳо аз ҷаҳони футбол дар ягон ҷо баҳзур шинед мо бошем сар мекунем пеш аз сар кардани видео мехоҳам бифаҳмам то чанд дараҷа шумо футболро мефаҳмед дар комментари нависед ки дар расм кадом футболбозон пинҳон карда шуданд ба саволи гузаштаи мо аввалин шуда муслеҳиддин ғафуров ҷавоби дурустдода буд дар аврупо футбол дар ҷишу хуруш аст зеро ҳамаи топ чемпионатҳо баргаштанд бинобар ин дӯстони мо азяс барои ҳамаи бозиҳо ва дигар ҳодисаҳои футболӣ коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро пешниҳод мекунанд инчунин шумо имкон доред ки бо промакоди мо майдон дар аввалин пардохтатон соҳиби 6н 100 рубл гардед маълумоти бештар дар комментария имкониятро аз даст надеҳ тақдири жоржино дар челси то ҳол номаълум аст фрэнк лемпард аз ҳунарнамои ӯ розӣ нест аммо аз сабаби надоштани варианти дигар ӯро дар бозиҳо ба майдон мебарорад дар футбол чунин расм шудааст ки арсенал ҳамеша футболбозони нолозими челси ва онҳое ки бо ин даста шартномаашонро дароз намекунанд харидорӣ мекунад ва ҳатто легендаи даста петер чех бо ин роҳ рафтааст акнун бошад тақдири жоржино низ метавонад ҳамин хел шавад зеро арсенал ба ӯ ҳавасмандӣ дорад фаромӯш намекунем ки нимҳиматгари италиявӣ яке аз ҳадафҳои трансферии ювентус буд аммо пас аз рафтани сарри дастаи турни дигар ба ӯ ҳавасмандӣ надорад жорҷиноро маҳз тренери пешнаи ювентус ба даста алоқаманд мекард соли 2у0азу8аждҳум манчестер сити кӯшиш карда буд ки жорҷиноро бихарад ва он вақт микел артета онҷо ёрдамчии пев гвардиола буд аз ин бармеояд ки ҳавасмандии артета нисбати жорҷино гум нашудааст ва акнун ӯ мехоҳад нимҳимматгарро ба арсенал даъват кунад ҳимоятгари реал начо фернандес пас аз ҷароҳатҳо ва инчунин трансфери милитао дар ҳайати дастаи мадридӣ мавқеашро аз даст дод бале ӯ ҳеҷ гоҳ футболбози асосии даста набуд аммо пас аз мавсими гузашта тамоман аз боварии зидан баромад акнун вақти он расидааст ки бо реал хайрхушк кунад ва ба дастае гузариш кунад ки ба ӯ имкони бозӣ кардан диҳанд маз ба ҳамин хотир агенти футболбоз чанд рӯз аст ки дар италия қарор дорад ва якбора бо се даста наполи рома ва мелан гуфтушуни гузаронида истодааст дар ин бора нашрияи испани aэс хабар медиҳад аз байни ҳамаи вариантҳо гузариши начо ба сафи неаполитаниҳо эҳтимоли бештар дорад зеро дар сурати аз дастна рафтани калиду кулибали ба онҳо ҳимоятгари нав зарур мешавад рости айни ҳол дар бозори трансферӣ ягон дастае нест ки барои калиду 9вд миллион евра диҳад бинобар ин гузариши начо ба наполи аз рафтани кулибали вобастагӣи калон дорад мила низ умедашро аз даст намедиҳад ва чунин мешуморад ки муносибати хуби ӯ бо реал имкон медиҳад ки ҳимоятгарро бо нархи арзон бихаранд тибқи маълумотҳоло ягон даста баряк одиди харидории футболбози испанӣ пешниҳоди расмӣ накардаанд ширкати аз янмаркет беҳтарин доруҳои гиёҳиро пешкаши шумо мекунад мехоҳед ки риши зебо дошта бошед мехоҳед ки мӯи сар бароред шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед ва ё қувваи мардонагиатонро зиёд кардан мехоҳед пас зудтар ба рақамҳои дарруи экранбуда занг занед ва доруҳоро барои давои ҳамаи дардҳо фармоиш диҳед дастрас кардан ройгон аст ва агар аз номи канали мо муроҷиат кунед пас ҳатман ба шумо тахфифи калон карда мешавад пас аз рафтани rакitige видал семеду ва суaрес барселона аз ҳисоби маоши онҳо қариб 7о0 миллион евра захира кард ва инчунин вolверхэмптон барои семеду ба каталониҳо с0 миллион евра пардохт кард акнун барселона нақша дорад ки ин с00 миллион евраро барои харидории футболбозони нав сарф кунад пас аз рафтани суарес даста дар ҷустуҷӯи ҳамлагари маркази аст бинобар ин роҳбарият рӯзҳои наздик барои харидории лаутару мартинес боз як кӯшиши дигар хоҳад кард дар ин бора нашрияи марка хабар медиҳад интер ҳамлагари худро с00 миллион евра ба во медиҳад ин тақрибан ҳамон маблағе аст ки айни ҳол барса барои анҷом додани трансферҳо ҷудо кардааст аммо агар лаотарро бихаранд пас ягон футболбози дигар харида наметавонанд ин дар ҳолеест ки каталониҳо мехоҳанд ҳамчунин хати ҳимояашонро пурқувват кунанд варианти дуюмин харидани meмфис de py аст ки тақрибан 25 миллион евра нарх дорад дар ин ҳол барселона кӯшиш мекунад ки ҳимоятгари челси антонио рудигеро ҳам харидорӣ кунад ҳимоятгари олмонӣ мехоҳад диққати тренери мунтахаби германияро ба худ ҷалъ кунад то ӯро ба евра дуҳазору бисту як даъват кунанд аммо дар челсиу кам ба майдон мебарояд ва аз вазъияташ норози аст аз ин ҳолат мехоҳад барселона истифода кунад ҳамлагари бразили ду гласкосса мехоҳад ювентусро тарк кунад футболбоз ба нақшаҳои пирло дохил намешавад ва пас аз харидани кулусевский эҳтимоли ба майдон баромаданаш боз ҳам камтар шудааст бинобар ин агенти ю жорже мендеш барояш дастаи нав кофта истодааст ва ӯро ба волверхэмптон пешниҳод кард ювентус аз хоҳиши тарки даста кардани ду глас коста хабардор аст ва аллакай аз ҳозир ивазкунандаи ӯро ҷустуҷӯ дорад яке аз вариантҳои эҳтимолии ин ҳамлагари фиорентина федерико киеза мебошад тибқи маълумоти туто спорт дастаи турни бо фиорентина оиди иҷораи футболбози бисту дусола гуфтушунид карда истодааст аммо онҳо танҳо барои пурра фурӯхтани футболбоз розианду халос нархи кеза шаст-ҳафтод миллион евроро ташкил мекунад худи футболбоз барои гузаштан ба ювентус розӣ аст аммо дастаи турнир пас аз кризиси молиявӣ барои пурра харидани ӯ имконият надорад рафтани суарез аз барселона ҷаҳони футболро ба ларза овард ҳамаи мо дидем ки чӣ тавр бартаме бо як шаҳрмандагӣ аз легендаи барса ҷудо шуд дар твиттери худ бошад катауниҳо оиди рафтани луис ҳафт калима навиштанд ташаккур суарез барои и шаш соли нотакрор ба фикри роҳбарияти барселона ҳамлагар маҳз ба чунин хайрхуш арзанда буд дар прессконференсияи худ ки онҷо луис бо даста хайрхуш кард футболбоз ашки чашмонашро нигоҳ дошта наметавонист ва гиря карда сухан мегуфт ана бартамео бошад шарм надошта ба ҳама гуфт ки пас аз пандемия дар майдон дар ҳузури мухлисон мо бо суарез бозие баргузор карда бо ӯ хайрухуш хоҳем кард худ тасаввур кунед ки чӣ тавр суарез ҳангоми футболбози атлетико буданаш боз дар бозӣ иштирок карда ба ҳама хайр мегӯяд президенти барса дар ҳақиқат мазхарабоз аст набояд фаромӯш кунем ки суарес дар дастаи каталуни дусаду ҳаштоду се бозӣ карда яксаду наваду ҳашт гол задааст ва дар умум сезда ҷоиза ба даст овардааст ӯ аллакай легендаи барселона аст коре ки роҳбарияти барса нисбати суарес кард шаҳрмандагии бузург аст аммо футболбозон дар даста аллакай ба ин масхарабозиҳои роҳбарият одат карданд хусусан месси лео дар инстаграм бо суарес хайрухушк карда қайд намуд ки ӯ сазовори чунин хайрухуш набуд зеро легендаи даста аст инчунин ҳамлагари аргентинӣ гуфт ки аз ин кори роҳбарият ҳайрон нест зеро аллакай ба чунин рафтори бартамио одат кардааст мессиро барои чунин суханони дағалаш фаҳмидан мумкин аст зеро аз ҷанги ӯ ва бартамио ҳамаи мо хабар дорем оиди аз даста пеш кардани суарес на танҳо лео инчунин дигар ситораҳои футбол низ фикри худро баён карданд мисол ҳамлагари ювентус криштиано роналдо шояд тренери нав суаресро дар даста дидан нахоҳад аммо ҳамин хел пеш кардани ӯ хатогии калон аст бо чунин ҳунарнамоиаш ӯ аллакай легендаи даста ба ҳисоб мерафт ӯ омода буд барои барселона дар майдон ҷонашро диҳад вақте ман дар мадрид будам дарел классико инро хуби эҳсос мекардам ҳиссиёти луис ба ман шинос аст вақте ту худро ба даста мебахшӣ ва дар ҷавоб ҳадди аққал бо ту зебо хайрухушк намекунад ин хело дарднок аст ин ҳолат бо ман низ рух додааст ба муваффақияти суарес дар атлетико шахсан ман шубҳа надорам дастаи мадридӣ соҳиби ҳамлагари беҳамто шуд ҳамаи мо медонем ки ҳатто вақте луис дар ҳолати бад қарор дорад метавонад дар як мавсим понздаҳ-бист гол ба ҳадаф расонад дӯстон шумо дар ин бора чӣ фикр доред ба фикри шумо суарес дар атлетико чӣ хел бозӣ мекунад ҳатман дар коментар нависед ба ҳамин тамом агар аввалин бор дар ин канал бошед ҳатман обна шавед ки аз идиоҳои нави мо қафо намонед бо шумо буд изю